ассалому алайкум дӯстон азиз ва подписчикои муҳтарам. имрӯз 16 июл соли 2022 қурби асъори имрӯзаро ба баҳри шумо пешкаш мекунам. марҳамат тамошо кунед. рафтем. бародарон азиз, курси имрӯза $100 баробар аст 1010 самонӣ. 100 евро бошад баробар аст 1020 самонӣ. 1000 рубл бошад баробар аст 171 самонӣ 50 дирам. аз худи Сбербанк онлайн агар сум ба Тоҷикистон равон кунед, 1000 рубл 171 самонӣ 50 дирам мегзарад дар картаи Тоҷикистон.